ахбороти оперативии кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд одӣ дар сарххонаи дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нигаҳдорӣ шудани гӯшти мурғи пассифат бе ягон борпечи кафолатдиҳандаи бехатарӣ ва нишонаҳои махсуси истеҳсолӣ тасдиқ ёфт. Ташхиси санитарию эпидемиологӣ хафнокии маҳсулотҳои гӯштиро барои саломатӣ хулоса додааст. дар доираи чорабинҳои оперативии кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд зимни санҷиши сардхона дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нигаҳдорӣ шудани гӯшти мурғ бе ягон борпечи кафолатдиҳандаи бехатарӣ ва нишонаҳои махсуси истеҳсолӣ ки истеъмолкунанда тавонад оиди сифатнокии маҳсулот маълумот гирад дарёфт намуданд. 27 тонна гӯшти мурғ ки ба 3 соҳибкор сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тааллуқ доранд бо мақсади истифодабарӣ дар сехҳои ҳасиббарорӣ бе риояи қоидаҳои санитарӣ дар сархона нигаҳдорӣ мешуд. маҳсулоти гӯштӣ барои муайян кардани сифат ва кафолатнокии бехатарӣ ба 3 мақомоти ваколатдори назораткунанда маркази санитарию эпидемиологӣ, маркази стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдо ва маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд пешниҳод шудааст ва тибқи хулосаи ташхис мутахассисони ҳар 3 мақомот маҳсулоти гӯштиро барои истифодабарӣ номутобиқ тасдиқ карданд. аз рӯи далели ошкоргардида маводҳои лозимаи тафтишотӣ тартиб дода шуда барои қабули қарори қонунӣ ба мақомоти прокуратура ирсол карда шудааст. ёдрас мешавем ки амнияти бехатарии саломатии шаҳрвандон пеш аз ҳама аз ғизои солим сарчашма гирифта набояд шахсони алоҳида барои ба даст овардани маблағи ночиз зиён ба саломатии аҳолӣ расонанд.